аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Дуздҳо. ҳикоя. идома. ва ӯ афсӯс мехӯрд. чиро вай пизишкиёр аст, на як рӯстоии сода. чиро дар тан пиҷак дорад ва занҷире бо калидаки зарҳалӣ, аммо на пироҳани кабуд бо камарбанди расанӣ. он вақт метавонист шуҷоона суруд бихонад, арғушт равад, бинӯшад, бо ҳарду даст любаякро ба оғӯш кашад, чунон ки Мерик кард. аз фарёду ҳаёҳӯи шадид зарфҳои ҷевон ба садо омаданд. аз шам шарора барҷаст. ришта аз ҳам гусаст ва муҳраҳо ба рӯи фарш пош хӯрданд. рӯсарии сабз аз сараш уфтод ва гуфти на люба, балки як шаҳоби сурх медурахшид, ки аз батни он чашмони сиёҳаш барқ мезад. аммо ин дам бингар ба Мерик, ки ҳамин ҳоло бандаш аз банд ҷудо бедасту по хоҳад шуд. аммо Мерик бори охир бо пойҳояш садо дар доду боз истод, мисли санге карахту ҷомид. люба яки бефараҳ, ки ба зур нафас мекашид, пеши барашро ҷониби ӯ хам карду такя зад, чун ба сутуне. аммо Мерик вайро канор гирифт ва ба чашмонаш нигариста бо лутфу навозиш, гӯё шӯхӣ мекарда бошад, гуфт: баъдан ҳатман хоҳам донист, ки пулҳои модари пират дар куҷо пинҳонанд. ӯро мекушам, низ корчаяке ба гулӯяки ту мемолам ва пас аз ин корвонсаройро оташ мезанам. мардум фикр хоҳанд кард, ки аз сӯхторе нобуд шудаед, вале ман бо пулҳои шумоён ба Кубан меравам. он ҷо галлаи асп меронам, гӯспандбонӣ мекунам. люба посухе надод. танҳо гунаҳкорона ба ӯ нигарист ва пурсид: Мерик, Кубан хуб аст? ӯ чизе нагуфт, вале назди сандуқ рафт, нишасту ба фикр фурӯ рафт. шояд ба орзуи Кубан уфтод. фурсати рафтани ман расид, аммо аз ҷой бархоста гуфт Калашников: бояд фил ё кайҳо дар интизорам бошад. худо ёрад, Любо. пизишкиёр Ергунов ба саҳни ҳавлӣ баромад, то бинад, ки мабодо Калашников бо аспи ӯ наравад. ҳамоно бурон шиддат дошт. абрҳои сафед, ки бо ёлаҳои дарози худ то марғзорҳову бутазорҳо даровехта буданд, бар фарози сарой шино менамуданд ва дар он самти панҷара дар саҳро ғулҳое дар танридои сапеди бо остинҳои фарох чарх мезаданду меуфтоданд ва дубора бармехистанд, тодастони худро таккон диҳанду ба ҷанг пардозанд. аммо бод ки бод аст. дарахтони урёни тусу олуболу, ки навозиши дурушти онро тоб намеоварад, ба замин хам зада ва нола мекунад: худоё, бо кадом ҷурме маро нақши замин кардаиву раҳоям намекунӣ? Др гуфт бо ҷиддият Калашников ва ба аспи худ савор шуд. як табақаи дарвозабоз буд, ки назди он барфи анбӯҳи баланде тал шуда буд. хуб, биравам дигар, шӯрида нидо дод Калашников. аспи резапайкару пойкӯтоҳи вай аз ҷой барҷаст, ҷусааш ба тал фурӯ рафт. Калашников аз тал барфӣ шуд ва дар як он ӯву аспаш аз дарвоза ғоиб шуданд. ҳангоми пизишкиёр ба ҳуҷра баргашт, Люба рӯи фарш мехазид ва муҳра мечид. Мерик наменамуд. душизае дилрубо, фикр кард пизишкиёр, ба рӯи курсӣ дароз кашидаву нимпӯстинро зери сар гузошта. оҳ, агар Мерик ин ҷо набудӣ. Люба, ки назди курсиҳо рӯи фарш мехазид, ӯро ба васваса меандохт ва ӯ фикр кард, ки агар Мерик ин ҷо набуд, он гоҳ шояд вай ҳатман бармехисту ӯро оғӯш мекард. аммо баъд дида мешуд, ки чӣ пеш меомад. дуруст, ки вай ҳанӯз духтар аст, аммо гумон намеравад, ки афиф бошад. вай шояд ҳатто покдоман аст. оё месазад, ки дар ин дуздхона шарму нармӣ кард? Люба муҳраҳояшро аз замин барчиду берун рафт. шам то поя месӯхт ва шӯълаҳояш акнун пораи коғазу шамдонро мепешид. пизишкиёр тапончаву гугирдро назди худ гузошт ва шамро хомӯш кард. чароғчаи назди тасвири муқаддас шадид чашмак зад, чунон ки чашмро ба дард меовард, ва рӯи сақфу фаршу ҷевон доғҳои оташ бариданд ва дар миёни онҳо Люба пеши назар меомад, тарангу синакалон. гоҳе чун фирфирак тоб мехӯрад, гоҳе ҳам аз хазидан хаста шуда ва нафаси вазнин мекашад.
оҳ кошки мерикро ҷин мерабуд аз дил гузаронду. чароғак бори охил чашмак зад, шитир шитир овоз баровард ва хомӯш шуд. кадоме бояд мерик бошад. ба ҳуҷра даромада рӯи курсӣ нишаст. ӯ чубуқ кашид ва як лаҳза рухсораи гандумгуну холи сиёҳаш намудор шуд. аз дуди дилгири тамоку гулӯи пизишкёр ба хориш омад. хеле кареҳ аст ин тамокуи ту. лаънати худо бар он, гуфт пизишкёр ҳатто дилбеҳузур. ман тамокуро бо гули ҷавидусар меомезам, посух дод мерик. сукут кард. барои қафаси сина беҳтар. вай тамоку дуд дод, чанд бор оби даҳон андохт ва боз берун рафт. ним соат гузашт ва дар долонҳо ногаҳон боз равшанӣ тофт. мерик дар тан нимапӯстину ба сар кӯлоҳ намудор гашт. сипас Люба шам дар даст. мерик бимон, гуфт Люба бо оҳанги илтиҷо. не Люба, бозам мадор. гӯш кун мерик, гуфт Люба ва садояш меҳрбонтару нармтар шуд. ман медонам ту пулҳои модарамро меҷӯӣ ва ҳамуро ва манро нобуд мекунӣ ва ба Кубан меравӣ дӯст доштани дигар духтарҳо. аммо ҳаволаат ба худо, азизи дилам, аз ту як хоҳиш мекунам, бимон. на, айш кардан мехоҳам, гуфт мерик камарбаста. барои айш чизе надорӣ. охир ту пиёда омадаӣ, бо чӣ чизе мехоҳӣ биравӣ? мерик хам шуда ба гӯши Люба пич-пич чизе гуфт. вай ба дар нигаристу дар миёнаи ашкони хеш хандид. аммо ӯ хоб аст, иблиси бадботин, гуфт Люба. мерик вайро ба оғӯш кашид, сахт бусид ва берун баромад. пизишкёр тапончаро ба ҷайб андохт, зуд ҷаҳиду аз дунболаш давид. гурез аз роҳ, гуфт ӯ ба Люба, ки дар даҳлиз ғалақаи дарро зуд андохту худ дар роҳрав истод. роҳ деҳ, чӣ меистӣ? чӣ кор дорӣ он ҷо? аспамро бинам. Люба макорона ва бо ғанҷу ноз ӯро аз таҳт то боло назар андохт. ба асп чиро нигарист? ту ба ман бинигар, гуфт вай. сипас хам шуду ба каличаи зарҳалии овезон дар занҷири бари вай ангуш зад. раҳоям кун, вагарна ӯ бо аспи ман меравад, гуфт пизишкёр. раҳо кун, шайтон, фарёд заду ва аз ғояти хашм ба китфи ӯ зада бо нерӯи тамом ба сари сина зер кард, то ӯро аз дар тела диҳад. аммо вай муҳкам пеши ғалақа часпида буд, ба дурустӣ ки оҳанин буд. роҳ деҳ, дар роҳи дармондагӣ фарёд зад вай. меравад мегӯям. ба куҷо? ҳеҷ ҷое нахоҳад рафт. духтар ки канда канда нафас мекашиду китфони дарманди худро мемолид, дубора ӯро сар то по нигариста сурх шуд ва хандид. марав, қалби ман, гуфту. дилам аз танҳоӣ танг шудааст. ергунов ба чашми ӯ нигарист, таъммуле карду ӯро канор гирифт. вай муқовамат накард. биён ноз накун, раҳоям кун, дархост кард вай. Люба чизе нагуфт. аммо ман шунидам, гуфт вай, ки навакак ба мерик мегуфтӣ ки дӯсташ дорӣ. ман ҳар чӣ мегӯям. қалби ман худ донад ки киро дӯст медорад. Люба боз ба калича ангушт расонид ва оромона гуфт. инро ба ман деҳ. пизишкёр каличаро аз банд боз карду ба ӯ дод. Люба ногоҳ гардан ёзонд, гӯш хобонду чеҳраашро ҷиддӣ гирифт ва нигоҳи вай ба назари пизишкёр сарду риёкорона намуд. аспаш ба ёдаш расид ва ин дам ӯро сабук аз сари роҳаш гирифт ва ба саҳни ҳавлӣ давид. зери шипанг хуки хуфта мавзуну тамбалона хӯрок мекашид ва гов шох мекуфт. пизишкёр гугир зад ва ҳам хук, ҳам гов, ҳам сагҳоро дид ки аз чаҳор су ба тарафи шӯлаи ӯ тохтанд. аммо аз асп ному нишон набуд. вай сӯи сагҳо фарёд карда даст афшон, дар тал пишпо хӯрду бар барф дармонд ва беруни дарвоза давиду ба торикиҳо чашм андохт. ӯ бо шиддати ҳарчи тамом зеҳн монд ва танҳо барфҳоро медид ки чӣ гуна парпар мезананд ва чӣ гуна пораҳои барф возеҳан ба ҳар муҳрае бадал мегаштанд. гоҳе ба шараи манфури мурдае дар зулумот менамуд, гоҳе аспи сафед ҷастухез мекард ки бар он шерзане бо пироҳани ҳарир савор, гоҳе болои сараш селаи қувони сафед парвоз мекарданд. пизишкёр ки ларзон аз хашму сармо дигар намедонист чӣ кор кунад,
аз тапонча ба сагҳо ширик кард. тираш ба ҳеҷ кадом нарасид. баъд шитобон ба хона баргашт. вақте ба долон даромад, дар гӯшаш расид ки касе аз ҳуҷраҳо тунду тез давиду дарро бо шиддат зад. ҳуҷра торик буд. пизишкиёр даст ба дар бурд, баста. он гоҳ пайи ҳамгу гирд зад ва ба қафо ба долон бозгашт. аз он ҷо ба ошпазхона, аз ошпазхона ба ҳуҷраи кӯчаке ки дар деворҳояш доману пироҳани занона овезон буду бӯи гули гандуму шибит медод ва дар канора дар бари бухорӣ рахти хоби касе бо болиштҳои баланд меистод. ин ҷо бояд пиразан зиндагӣ мекард, модари Люба. аз ин ҷо вай ба ҳуҷраи дигар гузашт. он ҳам хурд ва ҳам Любаро дид. вай болои сандуқ дароз кашида ва худро бо курпаи аз поргиҳои рангоранги чит ба хия зада печонида буд. вонамуд мекард ки хоб аст. болои сараш чароғак месӯхт. аспи ман куҷост? қотиёна пурсид пизишкиёр. Люба такон нахӯрд. аспи ман куҷост, аз ту мепурсам? ба такрор суол кард пизишкиёр ҷиддитар ва курпаро аз рӯяш ба дар кард. ман аз ту мепурсам, аҷуза. Люба аз ҷой ҷаҳид, ба зону нишаста ва дар ҳоле ки бо як даст пироҳанашро медошту бо дасти дигар саъй мекард ки курпаро рабояд ба девор часпид. ба пизишкиёр нафратомезу ҳаросон менигарист ва чашмонаш чун ҷондори ваҳшии гирифтор айёрона муроқиби хурдтарин ҳаракоти вай буданд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз ҳикояи Антон Павлович Чехов бо номи дуздҳо шунидед. тарҷумаи Обиди Шакурзода аст. давоми ҳикоя дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.